бинед дар забони русӣ ҳаст калимаҳое ки тарзи навистанаш, тарзи хонданаш як хел аст, аммо маънояш дар ҳар ҷо ҳар хел. Инҳоро мегӯяд многозначные слова, яъне калимаҳое ки маънои бисёр дорад. Мисол зимля замин, зимля планета, зимля боз ҳаст хок. Боз дигар ин иголка, иголка ин сӯзан, иголка сӯзан барои духтан, иголка барои сӯзан барои укол кардан, боз иголка барои ягон чиза албатта хоб дам задан. Дигараш сабрать ҷамъ кардан, сабрать урожай, сабрать вещи чизҳоро ҷамъ кардан, сабрать документы документҳоро ҷамъ кардан. Ва боз аз ҳама иборае ки маънои бисёр дорад ин идёт, идёт рафтан. Мисол идёт дождь, борон борида истодааст, идёт снег, барф борида истодааст, идёт футболка, футболка зебида истодааст.